Як рӯзи як шахс танҳо дар телевизиони Танин. Салому дуруди бепоён ба онҳое, ки бо диққат, бо меҳру муҳаббати беандоза барномаҳои телевизиони Танинро пайгирӣ намуда истоданд ва бесаброна интизори барномаи як рӯзи як шахс буданд. Дар ин шоми истироҳатӣ бошад, мо меҳмони кошонаи ҳар яки шумо гарда истодаем, албатта бо барномаи як рӯзи як шахс. Бинандаҳои азизу арҷманд, агар хато накунам, то ин дам мо зиёда аз 5 сарояндагонро сабт намудем, яъне аз рӯзашон ба шумо маълумот додем ва ин навбат тасмим гирифтем, ки боз аз як рӯзи инсони мӯътабар, ширинкори шинохта, дорандаи унвони Аълочии фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон Муқимҷон Абдуфаттоев ба шумо маълумот диҳем, зеро ки аксар нафарон мехостанд бубинанд, ки рӯзи Муқимҷон Абдуфаттоев чӣ гуна сипарӣ мегардад. Ва ногуфта намонад, ки мо айни замон дар назди бинои Муқимҷон Абдуфаттоев омадем, шаҳри Бӯстон, собиқ Чикалов. Дӯстон, суханро зиёд намекуниму барномаи як рӯзи як шахсро бошад оғоз менамоем. Ва чун ҳар вақта дар оғози барнома мо мехоҳем ин нафарро як муддат пинҳонӣ сабт намоем. Бо мо буданро фаромӯш накунед. Рафтем. Як рӯзи як шахс. Дӯстони азизу арҷманд, мо барномаро оғоз намудем. Ана Муқимҷон Абдуфаттоев аз хонаи худ баромаданд ва ин нафар ки бошанд? Магар Муқимҷон Абдуфаттоев ронанда ҳам доранд? Аҷоиб, нишастанд. Ва ногуфта намонад, ки дӯстони азиз, айни замон соат 7:00 аст ва ин нафар ба куҷо рафта истода бошанд, инро намедонам. Хуб, ба ҳар ҳолам мо ба таври зудӣ аз қафои шумо меравем. Дӯстони азиз, бояд гуфт, ки мо айни замон аз шаҳри Бӯстон ба шаҳри Хуҷанд рафта истодаем ва Муқимҷон Абдуфаттоев бошад он қадар ҳам бо суръати баланд рафта истоданд, ки намедонам, аз субҳи барвақт ин нафар ба куҷо кор доранд. Наход ки ба ягон маъракаҳо дер монда истода бошанд. Лек агар ба маъракаҳо гӯем, агар либоси Муқимҷон Абдуфаттоев мувофиқ намеояд. Аз ин лиҳоз ман худ дар ҳайрат ҳастам, ки он қадар ҳам бо суръати баланд рафта истоданд. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки дар ҳақиқат ҳам Абдуфаттоев ба ягон ҷо дер монда истодаанд. Мо аллакай ба шаҳри Хуҷанд омада расидем. Дӯстони азизу арҷманд, албатта ман фикр мекунам, ки мухлисони ашаддии Муқимҷон Абдуфаттоев барномаи моро бо меҳру муҳаббати беандоза ҳамроҳӣ намуда истоданд ва ба ҳар яки шумо бошад, албатта, тамошои хушро орзу дорем. Як рӯзи як шахс. Бинандаҳои азиз, чуноне ки мову шумо дидем, худи ҳозир Муқимҷон ба анамин бинои Тоҷик Телеком дохил шуданд. Намедонам, мақсади омадан ба ин макон дар чӣ, ҳоло ман инро намедонам. Ва ҳамроҳ меравем, ҳамроҳ мо маълумот пайдо менамоем, ки имрӯз Муқимҷон Абдуфаттоев дар ин макон чӣ нақшаҳо доранд, чӣ кор доранд. Шояд ягон кори хеле ва хеле муҳим доштанд, ки аз субҳи барвақт бо шиддат омаданд. Рафтем. То ҳол мо Муқимҷон Абдуфаттоевро дарёфт накарда истодем. Биёед, аз анами нафар мепурсем. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Шумо нағз, дуруст? Ростӣ, аз шумо як чиро пурсидани ҳастем оиди Муқимҷон Абдуфаттоев. Худи ҳозир ба анами бино дохил шуданд, лек то ҳол мо он нафарро дарёфт накарда истодаем. Агар шумо Яъне шумо Муқимҷон Абдуфаттоевро ҷустуҷӯ карда истодед? Муқимҷон Абдуфаттоев маҳфили мош мегузаронанд, агар донед, яъне маҳфили одамони шӯх. Ва албатта имрӯз, ки рӯзи чоршанбе аст, Муқимҷон Абдуфаттоев дар барномаи маҳфили Мош дар радиои шаҳри ман албатта пахши мустақим доранд ва ба он ҷо рафтанд. Ва агар хуб мешуд каме мунтазир шавед, шояд меомада бошанд. Хуб, як маълумоти мушаххас шуд баҳри онҳое ки то ин дам дар ҳаяҷон буданд, хуб мехостанд маълумот пайдо намоянд ки Муқимҷон Абдуфаттоев ба куҷо рафтанд. Муқимҷон Абдуфаттоев дар маҳфили Мош. Ҳамин тавр? Ҳамин тавр. Пас аз чанд лаҳза ҳатман хоҳанд омад. Мо ҳатман интизор мешавем баҳри оне ки аз як рӯзи Муқимҷон ба шумоини азиз маълумоти мушаххас диҳем. Бинандаои азизу арҷманд, мана мо ба радиои шаҳри ман ҳам омадем ва инҷо бошад ду нафар кормандони ин радио кор карда истоданд, фаъолияти худро идома дода истоданд. Ассалому алайкум. Ва бояд бигуфт ки мо аз телевизиони Танин аз барномаи як рӯзи як шахс ташаккури зиёд мегӯям ва мо Муқимҷон Абдуфаттоевро ҷустуҷӯ дорем. Айни замон он кас дар эфир дар студия тӯли як сол аст ки он кас ҳамчун ровии барномаи Мош дар радиои мо фаъолият мебаранд ва айни замон он кас дар пахши мустақиманд. Пахши мустақим, хеле хуб. Умуман оиди муносибати Муқимҷон чӣ гуфтаниҳо дорем? Бисёр муносибати хуб доранд бо мо. Аксар нафарон мегӯянд ки Муқимҷон Абдуфаттоев танҳо дар саҳнаҳо ханда мекунанд, лекин паси саҳна бошад он қадар ҳам инсони ҷиддӣ ҳастанд. Не, ин тавр не. Ҳар дафъае ки он кас як ҳафта як маротиба ба студия ҳозир мешаванд, пешакӣ мо он меҳмононе ки он кас мехоҳанд ба барнома таклиф кунанд, бо он кас дар тамос шуда меистем. Бисёр одами шӯх ҳастанд. Вақте занг мезанем, албатта ягон чизи хандаовар гуфта механд. Бале, бале. Ва як чиро ногуфта намонем ки мо пинҳонӣ сабт намуда истодем ва аз шумо хоҳиш менамудем ки оиди мо ба Муқимҷон ягон маълумот надиҳед. Фаҳмо, ташаккури зиёд. Бинандаои азиз, бино ба гуфтаи кормандони радиои шаҳри ман, давомнокии барномаи Муқимҷон Абдуфаттоев танҳо як соат аст. Аз ин лиҳоз мо бояд ба поён равем, зеро ки Муқимҷон он қадар ҳам инсони зирак ҳастанд ки агар мо дар ин ҷо бошем, шубҳа пайдо карданашон мумкин аст. Набояд ки он нафар аз мо маълумот пайдо намоянд. Аз ин лиҳоз мо ба поён меравем. Барномаи мо идома дорад ва дар радиои шаҳри ман бошад барномаи Муқимҷон Абдуфаттоев низ рафта истодааст то ҳол ва барои исботи ин сухан бошад биёед ҳамроҳ гӯш мекунем. Агар пок шавем, ҳама ҷо анҷумани дидор аст. Азизон дилида, муваффақ бошед ва ҳамчун оина ҳамеша пок бошед. То субҳи чоршанбеи дигар худоҳофиз, худатон эҳтиёт кунед. Хайр. Хуб, ин аз он шаҳодат медиҳад ки пас аз чанд лаҳза Муқимҷон Абдуфаттоев берун аз бино мешаванд ва бояд гуфт ки он нафар моро набинанд. Мо то ҳол пинҳонӣ сабт намуда истодем. Ҳамаи ин ташвиш, ҳамаи ин сабтҳо танҳо муайян намудан, танҳо посух гирифтан ба як савол аст ки инам бошад. Аксар нафарон мегӯянд ки Муқимҷон Абдуфаттоев танҳо дар саҳнаҳо механданд ва паси саҳна бошанд он қадар ҳам инсони ҷиддӣ ҳастанд. Аз ин лиҳоз мо тасмим гирифтем ки аз рӯзи Муқимҷон Абдуфаттоев тавассути барномаи як рӯзи як шахс ба шумоини азиз маълумот диҳем. Рости ман намедонам ки худи ҳозир Муқимҷон худашон мебарояд ё ҳамроҳи меҳмононе ки дар барномаи Муқимҷон иштирок доштанд ва интизор мешавем. Дӯстони азиз, Олимҷон Маҳмудов худашон танҳо баромадан, биёед бо он нафар ҳам суҳбат мешавем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шумо наст, дуруст, худатон наст. Бояд гуфт ки мо аз телевизиони Танин аз барномаи як рӯзи як шахс. Ва як чиро аввал пурсидани ҳастам, Муқимҷон намебароянд ҳоло? Ҳозир мебароянд, тайёр дистодия. Мо зудтар ҳам суҳбат мешавем. Оиди Муқимҷон Абдуфаттоев чӣ гуфтаниҳо доред? Боре ҳам шуморо фиреб кардан агар маҳфӣ набошад? Не, фиреб накардам. Фиреб накардам. Сухани дурӯғ намегӯяд. Не, мо хато накунам, 12-13 сол аст мо бо акои азизам ако уко ҳастем, риштаи дӯстии зич дорем, ҳамкорӣ мекунем, дар бисёр сафарҳо будем. Акои азиз ягон бор маро фиреб накардам. Як рӯзи як шахс. Як рӯзӣ, як шахс. Бори дигар ба ҳар яки шумоён тамошои хушро таманно мекунем ва чуноне ки дидем, Муқимҷон аз бинои Тоҷик Телеком баромаданд ва айни замон бошад дар қафои театри масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ шояд бо дӯстони худ ва ё шояд бо шогирдони худ нишастанд. Азбаски масофа хеле дур аст, ман хубтар дида натавониста истодам. Телевизиони Танин омдиги гаштос. Асиёқ Аловиддин Ҳилолиддин ва якро. Маш маш ҳайго театр ва вақт не. А, здесь ҳайго. Ман фикр мекардам, ки Муқимҷон аз мағозаҳо ба худ сару либос мехаранд ва имрӯз ҳамроҳи шумо шоҳид шудем, ки Муқимҷон либос медӯзонанд. Ана берун баромаданд аз сехи дӯзандагӣ. Абдуфатоев, шумо ба куҷо рафтанӣ ҳастед? Ва албатта аз Муқимҷон Абдуфатоев маъзарат мехоҳем, чун то ҳол мо пинҳонӣ сабт намуда истодем ва пас аз чанд сонияҳои дигар мо албатта бо он нафар ҳамсӯҳбат мешавем. Фикр мекунам, ки шумо ин барномаи моро бо як меҳру муҳаббати беандоза тамошо карда истодед, зеро агар хато накунам, шумоён мухлиси ашадии Муқимҷон Абдуфатоев ҳастед. Лек ман каме дар хиҷолат ҳастам, ки пас аз чанд лаҳзае, ки мо бо он нафар ҳамсӯҳбат мешавем, моро чӣ гуна қабул мекунанд, бо мо дар кадом муносибат мешаванд, зеро ман бисёр шунидам, ки Муқимҷон танҳо дар саҳна инсони ширинкор ҳастанд, танҳо дар саҳна шӯхӣ мекунанд, вале паси саҳна бошад, он қадар ҳам инсони ҷиддӣ ҳастанд, он қадар ҳам инсони сахтгир ҳастанд, ки ҳадду канор надорад. Лек ба ҳар олам, бинандои азиз, мо кӯшиш менамоем, ки барномаро то охир барем ва аз анами як рӯзи Муқимҷон Абдуфаттоев тавониста бошем тариқи барномаи Як рӯзи як шахс ба шумоёни азиз маълумоти мушаххас диҳем. Ассалому алайкум. Як дақиқа агар имконият бошад, нақлиётро манъ мекардед, то тавониста бошем. Як лаҳза, як лаҳза, як лаҳза. Дӯстони азизу арҷуманд, чуне ки ман дар боло гуфтам, ман хеле дар ҳаяҷон ҳастам, намедонам Муқимҷон моро чӣ гуна қабул мекунанд. Як рӯзӣ, як шахс. Дӯстони азизу арҷуманд, бо мо бошед. Худи ҳозир мо бо Муқимҷон Абдуфаттоев ҳам суҳбат мешавем. Ассалому алайкум. Ако, шумо нағз, дуруст? Мо аз телевизиони Танин, барномаи Як рӯзи як шахс, ва тасмим гирифта будем, ки аз як рӯзи Муқимҷон Абдуфаттоев ба мухлисонашон маълумот диҳем. Ассалому алайкум, устод, шумо нағз, дуруст? Мо аз телевизиони Танин, барномаи Як рӯзи як шахс. Шермуҳаммад, озис ма телефон кунам. Як на одам гап мезанад. Бале, ростӣ, албатта маъзарат мехоҳем. Бале, дуруст қайд кардем, мо бояд хотиррасон менамудем, лек мо тасмим гирифтем, агар хотиррасон намоем, шояд устод нақшаҳои хешро тағйир диҳанд. Чуноне ки гуфтам, паси саҳна хеле инсони ҷиддӣ ҳастанд. Шумо дурустми, нағзми? А, Муқимҷон, чӣ хел шумо? А, саломатиё, нағз. Шумо бачаҳотро фиристодам, ами як даҳан намегӯед шумо? А, дидид ми бачаҳое? Не, ако ин чӣ хел, ман нафаҳмидам шумо ҳозир. Як даҳан телефон кара гӯед, ки мана мехе, мана мехе кор. Шуд, шуд, дод нагӯед. Не, ха, Муқимҷон, мақсади мо ҳамин хел буда. Мақсад шумо нақшатонро иваз. Сони манам охир дига ҳофизо бо ин як мошини талабида суёр шавам. Ин мошини охир корхона кити ман фуромсиям ҳозир ко. Маълаш, гӯш кунед. Ма фаҳмидам, фаҳмидам. Шермуҳаммад, ин корҳое як даҳан гуфтан накор. Хуб, бори дигар, устоди азиз, мо аз шумо маъзарат мехоҳем, чун шуморо аз субҳ мо пинҳонӣ сабт намуда истодаем. Аз саҳар ёсиём куросян. Кори нағз накардед, Маҳмудхон, як дан гуфтан дар корда. Ман шумо театр гуфтам, ку Аловиддин Ҳилолиддин ёкарям. Ин Аловиддин Ҳилолиддин чӣ? Ман шиму костюм, галстука, ман инҷо биёмо. Гӯш кунед, Бед лучше ягон варианти дига вай кунем. Дига имрӯз не, ягон рӯз дига мисол чим кастум. Ягон рӯз дига. Умуман, устод, медонед, аксар нафарон мегӯянд, ки рӯзи ситораҳо ғайриоддӣ сипарӣ мегардад. Аз ин лиҳоз мо тасмим гирифтем. Ғайриоддӣ не, ман ҳамин саҳар ки мебурам апаи кору, ман як чиза намефаҳмам, ки як даҳан одамро гӯйтон, ҳамон чиз секин хушрӯя нақс кара месозем. Чӣ хела козинин? Бале, мо хостем рӯзи табиии шуморо ба навор гирем. Хуб, бори дигар маъзарат мехоҳам. Маҳмудхон, шумо рустӣ запис мекунед ку, ин чиз дуруст не ошно. Шумо як даҳан мефтед ки ҳамихе мефтед, ман якбора ахона сару либоси хушрӯя кати мебуромдам. Худаш якта сару либосам хушрӯяму. Шумо механдад? Хуб, устод, мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамудем, ки ба мо иҷозат диҳед, зеро ки айни замон паси экран медонед ҳазорҳо мухлисони шумо ҷамъ омаданд, барномаи моро ҳамроҳӣ намуда истодаанд. Хай, модоме ки ин хел бошад, Маҳмудхон, ҳозир ман театр барафтодиам, театри шаҳри Бӯстон ба корам унҷа. Ҳозир радиоам сабт кирдтон шумо? Бале, радио ва ҳамзамон қафои театри Масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ. Имрӯз унҷа консерти Ҳилолиддин Аловиддин, унҷа мо иштирок мекунем, ҳамон ба ман рафта. Хай, биёед ин хел. Ҳозир мо театр меравем. Агар чӣ бошад, хай рафтем театр. Ба мо иҷозат медиҳед, то мо барномаро иҷозат. Хай, чӣ гӯям аку дигар. Лекин обед аболи шумо имрӯз. Майлаш, барои чӣ не? Ва як чизи дигар, мо бояд ба нақлиёти шумо нишинем, ҳамроҳи шумо бошем. Ҷонам кати нақлиёти мо. Саломат бошед, ташаккур зиёд. Бинандагони азизу арҷманд, ман хушҳол аз он ҳастам, ки устоди санъати тоҷик, ширинкори шинохта Муқимҷон Абдуфаттоев ба мо иҷозат доданд. Ташаккури зиёд. Як рӯзи як шахс. Барномаи мо боз ҳам идома дорад ва ин навбат он лаҳзаҳои деринтизори ҳар яке шумо фаро расид, ки набошад мо бо ширинкори шинохта Муқимҷон Абдуфаттоев ҳамсӯҳбат мешем. Сароғоз, устод, ман мехостам оиди анамин барномаи як рӯзи як шахс андешаи шуморо, фикри шуморо гӯш кунам. Рости гап, ман як чизе гуфтане, ки танина ман ба ҳамон кастинг маъқул буд. Маркази ҷавонон ба кардитон ку барои лаёқат, барои пайдо кардани истеъдодҳои нав. Лекин бисёр корҳои нағз анҷом дода истодитон. Ман ҳамин барномаи шумоям, ман писари Муҳаммадҷон акой дидам, Фирдавса тамошо кардам. Ҳамон чиза, ана рости як чизи нағз, лекин ҳамин як даҳан гуфтан накард. Ё коҷон, охир ин аку хай майлаш чи ки набошад. Ман рости гап аз саҳар як барнома дорам дар радиои шаҳри ман, меҳмонхонаи маҳфили одамони шӯх. Ҳозир ҷӯй гузарондем, лекин ман нафаҳмидам, де шумо ҳамҷоя сабт кардагитон. На даромадитон ку назарам ба радио ё даромадитон? Дохил шудем рости. Ман ҳамҷо дидам, ман дидам. Ман ой кардам, ки Аловиддин Ҳилолиддин. Ва ё ба қариб гуфтам, ки эҳтиёт шавитон, эҳтиёт шавитон. Аз телевизиони танин як рӯзи як шахс съёмка омдагӣ. Ман шумо баям гуфтам ку ако омдагӣ гуфта. Ин адум. Не, ман ой карда будам, ки ин барнома фақат ҳофизоям мегиранд, де инҳо наворро мегиранд. Ман донам, ки агар моям сабт мекунанд инҳо, ҳар рӯз тайёр шуда аз хона мебуромдам. Шумо чанде пеш ба сехи дӯзандагии Азизӣ дохил шудед ва мегуфтед, ки мақсади дохил шудан будетон ме? Бале. Ман як асосан аз ҳамон сехи дӯзандагии ателияи Азиз сару либос ине ки шим костюм ҳамонҷо медодам. Барои чӣ гуфта пурсед? Барои чӣ? Э, напурсед. Бовар кунед, ҳамон андоза ки вай ҳаст, барои ҳамон ҳамонҷо дӯзонда, ҳамонҷо мепӯшам. Имсол ки соли фарди солим аст, ҳаракат карда ҳозир мо чӣ гӯем, камтар як вазни худа мепартофтагӣ, чунки саломатим зарар дорад ин чиз. Ранги шумо шудан не якую, шумоям анча вай номаш чи, худо агар хоҳад камтар мана вазна мепартоем. Хулоса, ман гуфтане, ки одами нағз мӯл шуданаш дар кору, на ин қадар мӯл. Хуб, агар махфӣ набошад, айни замон шумо чанд килограмм ҳастед? Ман 116-та. Аксар нафарон мегӯянд, ки Муқимҷон Абдуфаттоев танҳо дар саҳна шӯхӣ мекунад, танҳо дар саҳна ширинкор аст, вале паси саҳна бошад он қадар ҳам инсони ҷиддӣ. Ростӣ, ман гумон мекунам, ки барои мард ҷиддӣ будан мезебад, мезебад, зебанда аст, вале на ҳама вақт ман ҷиддӣ ҳастам. Баъзан вақт мешавад, ки шӯхӣ мекунем, бозӣ мекунем. Як рӯзи як шаб. Дӯстони азизу арҷманд, аллакай мо дохил шудем ба театри драмавии русӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкин. Дида истодаем, ки он қадар ҳам дилнишин аст, он қадар ҳам шинам аст ва мо барои тамошо намудани ин театр каме гашту гузор менамоем. Ҳамроҳи шумоён албатта рафтем. Дӯстони азизу арҷманд, мо айни замон дар сехи либосдиҳии театри драмавии ба номи Александр Сергеевич Пушкин ҳастем. Бино ба гуфти ҳунармандон, пеш аз оне ки ҳар ҳунарманд рӯи саҳна мебарояд, тибқи сценария масъулини либосдиҳанда либосҳоро омода менамоянду ва ба ҳунармандон бошад, албатта, дастрас менамояд. Чӣ хеле ки мегӯянд, дар театр либос ҳам нақш меофарад. Муқимҷон Абдуфаттоев ба театри мо аз моҳи августи соли сипаришуда, соли 2015, ба ҳайси сарвари театр таъин шуданд ва аз рӯзи омадани он кас, аз он ҷидду ҷаҳди талоши он кас равшан гардид, ки ин шахсият барои пешравии театру, барои ободонии театру, барои муҳайё сохтани шароит ба кормандони театр талош карда истоданд. Ин шахс худ ҳаҷнигор аст ва беҳазлу шӯхӣ умуман зиндагӣ карда наметавонад ва рӯз бо ҳамин ҳам сар мешавад, аз салому алейк, баъдан шӯхӣ, барое ки як табъи одамро болида хотир намояд, ягон як латифа гуфта метавонад. Ҳамин хел рӯз сар мешавад, давоми рӯз ҳам бо ҳазлу шӯхӣ мегузарад. Барномаи мо боз ҳам идома дорад ва ин аввал, устод, мо мехоҳем каме оиди тарҷумаи ҳоли шумо маълумот пайдо намоем. Хуб, бобати тарҷумаи ҳол ман гуфтани ҳастам, ки ман зодаи шаҳри Исфара ҳастам. Соли 1974 соли таваллуди ман аст ва ман аз овони хурдӣ, кӯдакӣ, ростӣ, вақте як Мосфилм соли 1975 ба шаҳри Исфара барои наворгирӣ як филм меояд, дар маҳаллаи мо ҳамон филм ба навор мегиранду як кӯдак лозим будааст. Ваҳоба инако аз ҳикояте, ки модар ба ман кардам, ҳамонҷо ба ҳамон нақши кӯдака ҳамонҷо ман бозидагӣ будям. Ана баъдан маҳфили драмавӣ назди мактаби рақами 2-и шаҳри Исфара ба номи Абулқосим Лоҳутӣ, унҷа фаъолият доштам. Сипас баъди синфи нӯҳум ман ба техникуми саноати хӯрокворӣ, ба факултаи технолог дохил мешавам. Вақти ҳамун таҳсил дар техникум Бӯстон эҷодоти халқ, фестивали эҷодоти халқ Бӯстон Андалеб оғоз шуда буд. 3 майи соли 2003 театрстудияи Хандинкамонро ман бо дастгирии рафиқо ташкил кардам ва аз ин хело хушнуд ҳастам, ки мана тӯли 14 сол, 13 сол мешавад, ки мо фаъолият дорем. Имрӯз ҳамин касбро ман пеша намудам, ба мардум як ханда, сурур, ба мардум як таъби хуш меорам, аз ин хурсандам. Вале машаққатҳои зиёд, меҳнатҳои зиёд будам. Устод, мегуфтед, ки оё аз интихоби касби хеш боре ҳам пушаймон нашудаед? Не, ростӣ, ман пушаймон нестам. Ман гуфтам, боз такрор карда мегӯям, ки пушаймон нестам, зеро имрӯз кам ҳастанд онҳое, ки дар қаламрави ҷумҳурӣ мешиносам. Бинобар ин асосаш боигарию асосаш чӣ нест, асосаш он аст, ки мардум мешиносад ва мардум эътироф кардааст. Бинобар ин ба ман ҳамин кифоягӣ мекунад. Хуб, боре ҳам лаҳзае шуд, ки гуфтед, ман ҳамин касби худамро тарк мекунам? Агар росташа хоҳед, Маҳмудхон, Чандин дафъа ҳамин хел шудагӣ ҳам ҳаст, зеро як одам меранҷонад, як одами дигар, масалан гирем, чӣ мегӯям, мазаммат карда мегӯяд, ки масхарабоз, шумо кати ҷиддӣ гап задан мумкин не, мегӯяд. Ана ҳамин гапҳо кам кам одама чӣ мекунад, лекин ман рости гап рӯафтода намешавам. Агар дар бораи як шахс дигарон гап зананд, ин маънои онро дорад, ки вай шахс пешанда. Дар бораи қафонгиҳо гап намезананд, дар бораи пешангиҳо. Бинобар ин ба ҳузур он нафароне, ки гап задан мехоҳанд, гап задан гиранд, бисёр хуб аст ин. Ташаккур. Хуб, имрӯз медонем, ки асри 21 асри техникаву технология аст. Техника бошад, хеле ва хеле рушд кардааст ва интернет дараҷаи аввал меистад, сомонаҳои хеле ва хеле зиёд аст, зиёд дорад. Ягон нафар расми шуморо гузоранд, аз номи шумо як саҳифа кушоянду бо дигарон гуфтугӯ намоянд, шумо чӣ гуна муносибат, чӣ гуна қабул мекунед? Ростӣ, ҳамин хелам шудагӣ буд, шудагӣ ҳаст, ҳозирам ҳаст. Хайр, акнун мардум, ки аз афти худаш шарм дорад, афти мана монад, ман хайр, монад чӣ? Масалан, баъзеҳо, масалан, интернет як ҷое аст, ки бозор аст. Интернет бозор аст, вай бозор ба ҳама медарояд унҷа. Бинобар ҳамин ман вақте ки дар шабака медароям, ман аввал пеш аз ҳама ба шабака барои як дӯстонам, ки он ҷо ҳастанд, аввал ки суҳбат мекунам, сипас баъзе маълумотҳо, ахборотҳоро аз он ҷо мегирам. Як саволи дигар инҷо ба миён меояд, ки ман шахсан худам борҳо аз мардум шунидам. Баъзе нафарон мегӯянд, ки театр студияи Ханнаи Камол ба мисли пешинааш нест. Бале, чунки оригинал мегӯем, аслиаш, масалан гӯем, унҷо Коно Доно буд, Гулбор Ғафорова буд, Раҳмон Сатторов буд. Истеъдодҳое, ки мо дар аввалин ташкил карда будем. Хайр, баъзеҳо баромадан рафтан, баъзеҳо нахостанд, баъзеҳоро худамон маҷбур кардем. Мақсад ин аст, ки ҳар як чиз бояд ки ҳаракат карда истад, тағйирот карда истад. Агар як хел рафтан гирад, агар инам намешавад. Лекин ман розӣ ҳастам, ки бо чӣ гӯем, аслиаш, яъне ки оригинальный, ҳозир чӣ нест. Ҳозир мо дар ҷустуҷӯ ҳастем. Ман ҳозир бо ҷавонони, гӯем, истеъдодҳои нава ба кор қабул карда истодаам. Манам намехоҳам як хел равад ва чиз. Барои ҳамин бачаҳое, ки рафтанд, хайр, ваҳо рақобатнок ҳастанд, нестанд, инаша ман намедонам, лекин бояд ки рақобатнок бошанд, бояд ки рақобати эҷодӣ бояд бошад. Боре лаҳзае шуд, ки Сулаймонҷон Саидғозиев гуфтанд, ман театр студияи Ханнаи Камолро тарк мекунам. Бале, инам шуда буд ва ман рости гап миннатдорам аз он шахс, ки мисол имрӯз бо ҳамроҳии мо фаъолият дорад. Лекин як чизе гуфтанӣ ҳастам, ки як одаме, ки ба саҳнаи театр ва пешонаш ба Худо навиштае, ки ту саҳна ба дигар ҷо ба хайр рафта кор мекунад, лекин худаша дар чии худаш ҳис намекунад, дар ҷои худаш. Бинобар ҳамин шудагӣ буд ҳамин ҳолатҳоям. Вақте кор ба мешавад, ҷанҷол мешавад, кашмакаш мешавад. Хуб, гуфтанӣ ҳастам, ки вай мардак бисёр дер карданро дӯст медорад. Вақте кор ба дер меояд, баъд мо камтар асабонӣ мешавем. Боз он ин кор бо мароми худаш ёфта мерад кор. Чанд шогирдонро шумо тарбия намудед? И ман худам шогирд толе. Шогирд надоред? Шогирд надорам. Ман рости гап ҳамин шогирд набарорам гуфтодиам. Сабаб? Сабаб, замона бисёр олиҷаноб шудааст. Шогирд ҳаракат мекунад, ки устода секин. Ҳайратовар дар он аст, ки, бинандаои азизу арҷманд, ҳангоме ки ман вориди утоқи Муқимҷон Абдуфаттоев шудам, ман фикр кардам, ки Муқимҷон Абдуфаттоев худ танҳо бошанд, лекин ҳангоме ки ман ворид шудам, он нафар танҳо набуданд, танҳо нестанд. Дида истодем, ки як паррандаи ғайриоддӣ ҳамроҳашон. Оиди парранда сухан мекардед, ки сабаб дар чӣ бошад, зеро ман бори аввал дида истодам, ки сарварон дар утоқи кории худ парранда доранд ҳамроҳашон. Ман ростӣ сарваре мебошам, ки бисёр намешинам инҷа. Ман ҳамин дар утоскати овора мешавам, лекин парранда ин ҷону дили ман аст. Хони ман ба парранда ҳаст. Хайр, ҷои корам ба якта парранда аст. Ин тӯти александриец мегӯянд на, ин ҳоли 2 сола аст, 2 сола. Баъд ин калонтар мешавад, ҳамин гарданаш як сиёгии ҳалқа пайдо мекунад. Ин бисёр базеб аст. Ин то 10-та калимая ана чӣ гуфта метавонад. Сипас як чизи дигар, ки ман бисёр паррандаи дӯст медорам. Интихоби мавзӯъ чӣ гуна аст, устод? Интихоби мавзӯъ, ростӣ. Театр студияи Хандикон як бурдаш аст. Медонед чи? Ҳамин чие ки дар ҳамин вилояти мо, шаҳри Хуҷанд актуалӣ аст, ҳама чиза мо мегирем, ба таври ҳаҷвӣ намоиш медиҳем. Барои мардум ҳамин чиза дар кор аст. Боре ҳам то ин дам ягон нафар шикоят карданд, ки маро тақлид кардед, маро масхара кардед? Акнун набинед, як чиз мегӯм. Мо, рости гап, масхара не ин чиз. Масалан, мана дар барномаи консерти мо шумоя намоиш шудем, дӯстон. Ин барои чӣ? Чунки шумо машҳур шуда истодед ҳозир. Шумои мардум тамошо карда истодааст. Вақте ки одам машҳур мешавад, мо албатта ва одам истифода мебарем. Вай касе набошад, фарқ надорад. Ман медонам, ки масалан гирем, шумо бо тариқи ҳамин барномаи СМС чат мардуми зиёд шуморо шинохт. Фаҳмидед? Шумо хонадор ме, не? Анаку дидед, ҳама шинохт шумоя. Осон мешавад хонадор шавитон. Яъне шикоят нашудааст то ин дам? Ин савол вай будам, ман сал Россия гирифтам. Не, шикоят нашудааст. Шикоят шудаги, шикоят мешавад, намешавад, ҳам хел. Лекин мо ягон каса масхара намекунем. Аввалаши. Дуюмаши, ки мо машҳурии вай каса инобату мегирем. Хуб, устод, медонед, аксар нафарро мегӯянд, ки Муқимҷон Абдуфаттоев он чизеро, ки мебинад, дарҳол дар борааш латифа мегӯяд. Мана мисол меорем, дар назди шумо чи аст? Компютер. Компютер. Дар бораи компютер ягон латифаи ғайриоддӣ шавад. Шуд, зани компютера ҳамхел шабакаи интернетӣ пайваст будааст, ҳамхел мебинад, ки як ҷо ба як ҷуфти муносиб 20-солагии хонадоршудагишона ҷашн гирифтиям. Пагоҳаш ба хестааст, дадаш гуфтааст, ҳамин рӯз 20-солагии моям ҷашн мегирем, гуфта, оша кардааст, фарзандо шудаги, ҳама шудаги. Баъд зан сухан ба бурондааст худаш 20-солагӣ ба: рости, ман 20 сол пеш як ҷавони бисёр хушқаду қомат, хушгуфтор, хушмуомила кати ман ҳамхона шудам. 20 сол якта болин ба сар мондем. Агар ҳамин ҳаёта аз нав оғоз карда мешуд, ман албатта боз ҳамин ҷавона интихоб мекардам, гуфтааст. Баъд шавҳараш ба нигоҳ кард: дадаш, агар ҳаёта аз нав оғоз карда мешуд, шумо маро интихоб мекардед? Гуфта мурад мардак кӯр асоша як бор гум мекунад, гуфтааст. Ҳам ба ман гуфтане, ки баъзео мегӯянд, ки камат ядам ғама натияд. О, кам худаш ғаму ҳамчу бигирид. Агар бо баъзеҳошон мегӯянд, ки пул чирки даст, ҳа, як бор чиркин шавид, бинем. Мисол, соати 3-и шаб телефон кард якташон: хоб ми шумо? Не, гуфта, ман хеста давида гашта будам, шумо телефон гирифтам, тавба кардам. Як кас гапа шунидам, ман ҳамина тарафи унҷинда шунидам: говам ҳичи нахӯрд, сос гуфт. Ҳаққони ҳичи нахӯрд, сос ми? Не, болишкои қатиқ мехӯрд, дига чи намехӯрад. Ай, хел гуфтам, наком хел. Мисол, гапо гапо ба ҳайрон мешуд одам. Бо айхе гапое ки ҳаст, ки мисол, вай автобус омадни, мегӯяд, ё маршрутка омадни? Ҳа, омад. Куҷо бурафт будааст? Ҳама куҷо, ва шофир медонад куҷо рафта меша, хонаша бурафт, дарси линияша бурафт. Ҳамин хел халқи монда, ҳамин хел ваҳо бисёр. Лекин ӯи накара гапошуна мезанад, вай хеле хандаовар. Вай таш бозори Панҷшанбе бурафтесад, як гадо як почка истааст, пои чапаш нест. Гузашта рафта, як редиска, педиска, пиёзи кабутакара гашта биёд, росташ нест. Так гуфтааст: ҳозир исто, гуфтааст, ту ҳама лохое ки рости ту ҳозир гузаштам, чапаш набуд почката, аку росташ нест, мегӯяд. Ҳа, якта почки истодан қиндияко, гуфтааст. Ҳамхел коро бисёр коваянда бозори Панҷшанбе, бо хел бачаҳо ку таги нишана, таги нишана, ёбитон, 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 хел хел. Асаш бигӯед, таги ҳарси ям наданеси чию. Хуб, сухан ки оиди бозори Панҷшанбе рафт, бори охир кай ба бозори Панҷшанбе рафта будед? Ман, Аҳмадхон, барои харид кардан мегӯям, ки бозори аз ҳама калонтарини вилоят Панҷшанбе, ҳамҷа мерам. Вақте ки аз бозор медарам, аввал нонфурӯшҳо ҳамҷа мешинам. Иноя бинед, иноя. Ман мефаҳмам ҳамин чиза. Ку бо нодон ки гузашта мерам, пиёзи кабутак фурӯшҳо мебиём, онҷо мебиём. Ай, намешман. Мана ҳамин чиз, рости ки, агар ваҳо ба кайфият бахшад, майлаш, мама маъқул гап нест. Агар ваҳо кайфият бахшад, майла. Аз он ҷо гузариду баногу қассобо бидага, корди калон кати гӯшт намегирид, мегӯяш, гӯштои зӯра имрӯз намегирифтаги бошта мегирид, не? Дӯстони азизу арҷуманд, барномаи мо боз ҳам идома дорад ва пас аз чанд лаҳзаи дигар бошад, албатта, шӯхиҳои мо боз ҳам бо Муқимҷон Абдуфаттоев идома меёбад. Як рӯзи як шахс. Ва ин навбат боз ҳам пурсон мешавем, ки ҳамроҳи устод мо боз ба куҷо рафта истодаем. Худи ҳозир мо барои тайёрӣ ба барномаи консерти Ҳилолиддин ва Аловиддин меравем ва пеш аз он бояд ки як пиёла чой нӯшем. Шояд ин лаҳза моро донишҷӯён низ ҳамроҳӣ намуда истоданд. Аз ин лиҳоз ман аз шумо хоҳиш менамудам, ки агар имконият бошад, як латифаи аҷоиб мешуд дар вақти имтиҳон. Вақти имтиҳон, майлаш, майлаш. Вақти имтиҳон муаллим як дониш марамат гузаред, боваришон яки гузаред, мо ин мошини хандинкамон ҳама ба роҳ метиҳем, гузаред. Хулас, муаллим вақти имтиҳон ба як донишҷӯе гуфтааст: марамат, дароед, билета гиред. Муаллимҷон, манам билета гирифтам. Истед, шумо вақти дарсана ягон бор набудед, гуфтааст. Донишҷӯ гуфтааст, ки чӣ хел ман набудам? Ман будам, устод, аудитория набудаму пушти сутун ба мешитам, ман шумо намедидед, гуфтааст. Муаллимам худаш ба худаш ҳамтун нигоҳ кард, гуфтааст: ин сутун чанда, ки ин 20 кас уже пушти сутун ман будам, гуфтааст. Небиред. Оиди хӯрокҳо, кадом намуди хӯрокҳоро шумо дӯст медоред? Хӯроки тайёр бошад, нағз. Фарқ надорад кадом? Худи шумо кадом намуди хӯрокҳоро омода карда метавонед? Ман ҳозир мумкин шумо калонигарӣ карос гӯеду, лекин ман ҳама намуди таома мепазам, бисёр хушрӯ мепазам. Ако мехӯрад, намехӯрад, кори ваҳод мисол. Хуб, ман бисёр мехостам як латифаи дигар шавад дар бораи онҳое, ки нав арӯси нав шуданд, нав хӯрок омода намуда истоданд ба хонадони дигар. Як ҳозир келинчакое, ки ҳозир нав ҳастиянд, ило чӣ гӯям, гӯшашон дар накунад, дилашон наранҷад, амою танӯр ба нон кун гуфта хуштоман, масалан гирим, агар фармуда монад, ҳамун рӯз инҷа сиёҳ, унҷа часпондагӣ, инҷа инхел, хулоси гап, нонам кириешки бо ин. Лекин ҳастанд духтаракое, ки нонои базеб хушрӯ мепазанд, фақат ки баҳо 40 сола, 50 сола баҳо ин аз рӯи таҷриба мешавад. Навакак аз унҷи гула монда инхел кара омада танӯр ба дароб наметавонад ягонташ, чунки ваҳо таҷрибаи зиндагӣ кати. Баъзе хуштуманҳо ҳамина нафаҳмида намешавад, дасту панҷаш хуш шавад, келини карагим намешавад. Не, не, хеле бояд ки вая омӯзонда, аста аста тайёр кара. Сони мана нон кунед, келин, хӯрок пазед. Яташ хӯрок пухта биёрад, хуштоман хӯрда, ашт баравид, ашт гуфтааст. Чуба бува ин хел бисосед? Гӯяд, дасти шумо намакканӣ ба зӯр, вай намакпаттоӣ ба зӯр, гуфтааст. Вай бисёр шӯр кардаст. Аммо духтаракҳоам осон дониста намешавад, дигар оила ба меравад, намаки вай оила чӣ хел, ваҳо чия дӯст медоранд, ина фаҳмида намешавад ку. Зебо ку мегӯянд, лекин вай зебо якта шиматона газмол кара натонаду. Чува ин шимама як пош газмол кардаги, як пош дига не? Гӯяд, сими газмол нарасид, гуфтааст. Кора бинед, ам бо ин ки чува ин шимама шудаги, вай ша не? Гӯяд, ин вай шиматонадам киса шай мегуфтааст. Хоб, Маҳмудҷон, мана Худо агар хоҳад, мана шумоям тӯй мешавед. Баъде ки тӯй мешавед, смс чата кӣ мебарад? Хуб, мо албатта дар ҷустуҷӯи як ровӣ ҳастем баъди тӯй. Агар маошаш нағз бошад, ман биём. Хуб, шумо медонед, ки клубачаи анамо смс чат хеле майдаяк аст ва шумо агар нағунҷед. Не, мо шаҳри Якчишма баравем, айнаки сиёҳ мегирем, мо ҳам ҳаракат мекунем майда шавем. Ҳама чизи шумо майда, Шермуҳаммад майда, студия майда. Ровиҳояш майда. Як рӯзи як шахс. Дӯстод, инҷо ба мо якчанд саволҳо аз ҷониби мухлисонатон дастрас шудааст ва мо ба онҳо ваъда дода будем, ки дар рафти барномаи «Як рӯзи як шахс» ҳатман ин саволҳоро пешкаш менамоем ва аз шумо бошад посух мегирем. Хуб, ман бисёр мехостам ҳадди ақал ба тарзи кӯтоҳ бошад ҳам ба ин саволҳо посух медодед. Саволи аввалин: ба ҳаёти шахсии шумо ягон нафар дахолат кунад, чӣ гуна муносибат мекунед? Кадом мақсад ки дахолат мекунед, баъд ҳавайба нигоҳ карда кор мекунед. Лекин имрӯз ки мо дар Тоҷикистони озод ҳастем, нафаре ки агар дахолат мекунад бо мақсади бисёр чи вай қонун ба ҷавоб метиҳад. Пеш аз санъат шумо дар кадом соҳа будед, бо чӣ кор машғул будед? Ман дар соҳаи хӯрокворӣ будам, дар соҳаи нонпазӣ, муҳандис технологи соҳаи нонпазӣ. Ташаккур. Барои шумо муҳим оила ё саҳна? Барои ман муҳим саҳнаи оила. Хуб, яктоаш не, балки ҳардуаш. Саҳнаи оила. Саҳнаи оила аввал саҳна шуд. Ташаккури зиёд. То ин дам дар кадом давлатҳо сафар доштед? Ана, бисёр давлатҳо будам, бовар кунед, ҳамаша ҳозир ман номбар мекунам, агар номбар кунам, ин ҳозир рафта клип гирифтам созги зиқ нашавад, аммо пеш рафтаги будаст ин гуфта. Лекин ҷое ки ҳамин мардум клипҳошона гирифта омсудиям, ман онҷоға будам. Ташаккур. Ҳадди ақал панҷ тоашро номбар мекардед? Ҷонам кати Табашар, ана, Чорудайрон, Бӯстон, ана, Деваштич ва Спитамин. Хеле хуб. Ва дар ҳақиқат ҳам дуруст қайд кардед, ҳоло фикр мекунам, санъаткорони мо дар он маконҳо клип накардаанд. Зебогия партофта ким куҷо як тоба кунам, тоба, тоба. Инҷо як нафар саволи хеле аҷоиб навистанд: Муқимҷон, кӯдакии хешро дар ёд доред? Кадом лаҳзаҳои ҷолиб дар хотиратон нақш бастааст? Кӯдакии хешро ман хеле хуб дар хотир дорам. Вақте ки борон меборид, падар аз поёни оинаи таваллудхона интизорӣ мекашиданд, ман пайдо. Чӣ механдед? Ман вақте ки ба дунё омадам, чашми ҳастӣ кушодам, нигоҳ мекунам, саб сафед ҳама ҷо. Бинам акушер будааст, номашон Мамлакатхон мичи буд, ёдам ба ҳаст. Писарча, писарча, кани, кани, гуфта, ман нигоҳ кунам, агар не, мана гуфта будам. Хуб, мегузарем ба лаҳзаҳои сафари ҳунарӣ. Гӯем, шумо кадом лаҳзаҳо буданд, ки то имрӯз шумо дар ёд дореду ҳангоме ки ба ёд меоред, беихтиёр механдед? Ана, сафарҳои ҳунарӣ зиёд буданд. Рости гап, ман ҳозир кам-кам шӯхӣ, кам-кам ҷиддӣ гап зистодем, лекин ман бисёр дар хотир дорам як маротибае ки мо аз Душанбе шаҳр меомадем, дар Анзоб, чӣ гӯям, мошин вайрон шуд, мошин вайрон шуд. Ана, Мирзоумарака як баллона аз пушти мошин гирифтиму дасти вайкас буда, қапида истед, мо ҳозир вайша кушоем, вайша гирем, ниша мемонем. Вайкас сар додиям, гӯед, баллона рафта аз поёни Анзоб гирифта омадем. Ҳамин хел, хайр, баландӣ ки ҳаст, баллон ҳамин хел рафтааст, гӯед, баллон кани, Умарака гӯ, мебахшуду поин ба бурафт. Сони рафта айни бо гирифта шаҳристон омадем баллона. Ҳамин хел шуда буд. Бисёр фикр кунам, як ханди одам мебиёд. Бекор Умаракова додем, гуфта вайкан. Яке микрофону баллона ва ё бо чӣ вайкан намешад. Боварӣ кард. Хеле хуб. Бо мухлисони хеш чӣ гуна муомила мекунед? Баъзан ҳолатҳое мешавад, ки мисол, мана шумо бисёр ба саҳнаҳо мебароед, пас аз чанд сонияи дигар шумо бояд ба саҳна ҳозир шавед, ва лекин қафои саҳна бошад, шуморо як мухлис доштааст, бисёр мехоҳад бо шумо ҳамсӯҳбат шавад, шуморо намегузорад ба ҳоли худатон. Қатӣ қатӣ мебуроем. Ҳамроҳ. Қатӣ қатӣ ҳамроҳ буромда, як дунё бо умед, мумкин вай одамам ягон дилашона гапша. Лекин мухлиса ман бисёр ҳурмат мекунам. Мухлисе ки дар ҳақиқат мухлис аст, дӯст медорам, нури дида, тоҷи сар мегӯем, чунки мо барои мухлисо, барои мардум хизмат мекунем. Агар дар рафти консерт ягон шахс ба шумо сухани ноҷо гӯяд, аз он ҳолат чӣ гуна мебароед? Сухани ноҷо вақти баромад? Бале, масалан, тасаввур кунед, ки дар саҳна ба саҳна баромад, ба шумо як гул доду, то ҷои оне ки сухани самимӣ гӯянд, ягон сухани ноҷо шуд, таби шумо дарҳол. Не, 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 ман ростӣ, агар суханаш, гӯем, махсус барои баромади мана вайрон кардан бошад, ман ҳаракат мекунам вая мадди назар кунам, вай ба ман лозим нест. Баъд аз барномаи консертӣ, хай, гулаша гашта бо бармегардонем. Хеле хуб. Агар иттифоқ афтаду миллионер шавед, агар Худо хуб, сармояи худро чӣ гуна харҷ мекунед? Сармояи худамро? Бале. Ман рости гапро гӯям, агар ман пулам бисёри бисёр шавад, ман ҳама бо ин хел дурӯғу рост намегӯям, ман якта гап мезанам, якта мактаби ҳаҷв мекушам, мактаб мекушам, ёни мактаб, масалан гирем, барои он истеъдодҳое ки аз ноҳияҳои дурдаст мебиёну азоб мекушанд, якта хобгоҳ месозам. Намиқадр. Ҳангоме ки шумо гуфтед, падарҷон, модарҷон, ман мехоҳам ширинкор шавам, онҳо монеъгӣ эҷод накарданд? Не, дадом задану. Дар росӣ? Не, хай, ку дадом гуфтанд, ҳамалаш рав, бачам. Ман дадом зада дуо метиҳам. Зада? Аҷоиб. Бинандаои азиз, падари шумо шумо намезанад? Ростӣ, танҳо насиҳат мекунам. Албатта, пештара падаро дигар хел буд тарбия. Ҳозираҳо танҳо насиҳат карда корт мезананд. Осиёи Миёна ба Амрико робот додааст, ки ҳамин ҷинояткорои меқапидаги робот. Хитой ба овара монанагар робота кор ба 20 минут ба як 25та ҷинояткор қапида омадааст. Туркманистон боварда монам, дар 20 дақиқа 15та ҷинояткора қапида омадааст. Тоҷикистон наваҷон дига оварда монам, робота худаша дузда рафтиян. Бо кадом забонҳо гуфтугӯ карда метавонед? Ман бо забонҳои тоҷикӣ, тоҷикӣ исфарагӣ, сони узбекӣ, русӣ, англисӣ, ана немисӣ, франсузӣ, камкам франсузӣ ҳозир камкам азоб кишасиям, лекин ҳамаш ки ҳозир хитоӣ ҳозир вай касодиам, тайёр касодиам хитоӣ. Чӣ гуфтам ҳозир? Ҳамеша ботанин бошед. Не, бори дигар такрор мекардед, то ман ҳам аз худ намоям. Ман як бор мегӯям. Хуб, шумо гуфтед, ман бо забони ҳатто фаронсавӣ ҳам сухан карда метавонам. Бале, бале. Барои исботи ин суханҳо як ҷумла. Ҷонам, гуфте, чӣ гӯ? Умуман, бо барномаи Як рӯзи як шахс бошед. Жаба жаба ҷияш рағзи ғазна. Жею ғе бошад, франсузӣ мешавад. Хуб, албатта, ташаккури зиёд мегӯям ва ман фикр мекунам, ки албатта мухлисони ашадии Муқимҷон Абдуфаттоев дар ин шоми истироҳатӣ Англисӣ медонед чӣ хел? Чӣ гуна мешавад? Зе барномаи зе як шахс зе бошад. Ҳамин зе хуш кунед, ҳамаш англисӣ мешавад. Аҷоиб, аҷоиб. Хуб, зе аҷоиб гӯед. Зе аҷоиб. Рӯзи дарозтарини ҳаёти шумо кадом рӯз буд? Рӯзи дарозтарини ҳаёти ман ин вақте ки ман интизори аввалин фарзандам будам. Ана якумин фарзанд бисёр вайд, бовар кунед, ана ҳамон рӯз бисёр рӯзи дарозтарин буд. Бисёртар сухан карданро дӯст медоред ё шуниданро? Ҳар душро. Чиро ва ё киро хушбахтии худ меҳисобед? Ман падару модар, аҳли оила, касби дӯст дошта. Чанд рӯз шумо метавонед сухан нагуфта, яъне ягон ҳарф назада умр ба сар баред? Сония наметавонам, рӯзум тараса сония. Устод, мегуфтед, ки боре ҳам ба касали ситорагӣ дучор шудаед? Не, ман бисёр умед бар он дорам, ки ояндаам бемор намешавам, лекин он нафароне ки имрӯзҳо бемор шуданд, ман гуфтани ҳастам, ки тезтар ба худ оянд, чунки ситора Бой Муҳаммад Ниёзов, ситора Ҷӯрабек Муродов, ситора Майкл Ҷексон, ситора ана он нафареро ситора мегӯянд, ки тамоми дунё шиносад. Мо ҳоли фонарик не. Яъне шумо худро ситора намеҳисобед? Не, не, ман ситора нестам. Ман агар ситора мебудам, масалан гӯем, имрӯз барномаи консертии ман якташ дар ин ҷо, яке дигараш дар Торонто, дар Австралиё, дар Малайзия, дар Хитой. Ана вақт ситора, ситора гӯед мешавад. Ситора гуфтан хато аст. Ман муқобили ҳамин калимаи ситора ҳастам. Ситораи эстрадаи тоҷик не. Эстрада ҳамон вақт ситорадор мешавад, ки вай ситораи тамоми дунё шиносад. Агар имконият мешуд, кадом хислати худро тағйир медодед? Ман камтар гӯед вай ҳамин дангал дангал гап мезанам, ҳаминаша камтар чӣ мекардаму, камтар тағйир медодаму. Ман ҳамин чие ки дар калам аст, ҳамина мегӯям. Ҳамин чизе камтар тағйир дода, рӯи пуштар карда гап занем, чунки мардум ҳозир бисёр нозук шудагӣ. Аз кадом инсонҳо шумо нафрат доред? Ба он инсонҳое ки Хуб шуд, ки ин савола додед. Ба он инсонҳое, ки нону намаки туро мехӯранду як вақт омада ба нондони ту туф мекунанд. Шиори шумо дар зиндагӣ? Шиори ман дар зиндагӣ не, саломат бошед, кор кунед, хандед, хушбахт бошед. Ташаккур. Саволи навбатӣ ин аст, ки дар ҳаёт чӣ гуна шахсонро шумо дӯст медоред? Он шахсоне, ки искренний ҳастанд, яъне ки чӣ мегӯянд тоҷикишба, самимӣ ҳастанд, он шахсоне, ки дилашон дар рӯ аст. Ба ғайр аз ҳаҷмнигорӣ имрӯзҳо боз бо чӣ кор машғул ҳастед? Боз сарвари театри драмаи русӣ ҳастам. Идеал, яъне мақсаду мароми шумо дар зиндагӣ? Мақсаду мароми ман бисёр мехостам, ки то синни 100-солагӣ бошам, 100-солагӣ. Сипас ман бисёр мехостам, ки дар ҳаёт чӣ мақсаду маром дорам, ҷомаи амал пӯшад. Дар ҷодаи, гӯем, санъат, дар соҳаи ҳаҷмнигорӣ шумо устод доред? Ман албатта устод дорам, устодҳои зиёде дорам ман. Ана Абдураҳим Неъматов, ана Убайдулло Раҷабов, гӯем, як муаллими бисёр азизу арҷманд дорем дар Каримов. Ана дорем устод, беустод намешавад, ягон кор беустод намешавад. Як рӯзӣ, як шахс. Якта михе бача байдарка навозӣ ба байдарка вайкунӣ ба инҷа ба ов вай шудааст, маҳфил ба. Сони ёни ин ба якта Қаҳҳор гуфтаги бача будааст. Қаҳҳор пеши тренер омадааст. Ҳа, Абдуқаҳҳор, гуфт, ман номтон чи? Ман Нурулло, ки байдарка ба намешинам. Чуба, гуфт, шамол омада гӯшаш ба зада қиин соз гуфтааст вайкунӣ. Ана ош, ош гуфтем. Бобати ош. Як оила ба ҳамин хел оша кашида мебиён. Писарча мана ин Қаҳрамонҷон бо ин дараб ин устухона гирифта хойда истаз, модараш сагни ту дадат ба тия гуфтааст. Як нафар боз гузаред, ако, гузаред. Раҳмат, раҳмат. Ошнотон Раҷабалӣ салом гуфтам. Ҳамин барномаи танина ман расоям нағз мебинам. Кадомиша? Бо асос ҳамин барномаи як рӯз як шахс ва бечораҳо, санъаткоро, ҳофизаҳо, худошон хабар не, рӯз ба чӣ кор мешавад, чӣ кор не. Шумо апуштошон давида рафта съёмка карда, баъди хабар шуда сони ҷанҷол, апушти ман съёмка ким гуфт гуфта. Лекин расо барномаи зӯр, Маҳмудҷон. Хуб, ташаккури зиёд мегӯям ва ногуфта намонад, ки мо имрӯз тасмим гирифтем, ки Муқимҷон Абдуфаттоевро ба навор гирем ва имрӯз бошад мо фикри дӯстони ин нафарро ҷамъ намуда истодаем ва яке аз дӯстонашон ва яке аз шогирдонашон ин шумо гӯем ҳам хато намекунем ва мехостем фикри шуморо гӯш кунем оиди Муқимҷон Абдуфаттоев. Муқимҷон Абдуфаттоев бисёр одами хоксор аст, яъне ки ҳамин дар вақтҳои бекоришон ва моҳидорӣ нағз мебинам. Не, ин навбат дида истодем, Сулаймонҷон Саидғозиев омада истода. Ассалому алайкум. Як дақиқа, як дақиқа, агар имкон. Майлаш, мо аз қафоишон меравем. Хуб, баҳри оне ки як маълумот. Ман ҳозир Маҳмудхон ба ҷавоб диҳам, сон шумо ҷавоб медиҳам ҳозир. Ҳа. Сараввал салом мегӯем ба шумо мо аз телевизиони Танин. Бидабор унти часпида гирем, қайбози дига омони. Худатон назм. Раҳмат, раҳмат. Хуб, бояд гуфт, ки мо аз барномаи як рӯзи як шахс, аз як рӯзи Муқимҷон Абдуфаттоев ба мухлисонашон маълумот дода истодем ва фикри дӯстонро ҷамъ намуда истодем ва мехоҳем фикри шуморо ҳам гӯш кунем. Як рӯзи Муқимҷон Абдуфаттоев. Муқимҷон Абдуфаттоеви хандикамон. Бале, бале. Дига одам набуд ми Маҳмудхон, як гапу коро мекунӣ. Хабир, майлаш, ҳеҷ гап не, майлаш, майлаш. Хуб, албатта шӯхӣ. Чӣ гӯям, як рӯзи як шахс. Абдумуқим Умуман Абдуфаттоев. муносибати Муқимҷон Абдуфаттоев То чӣ гуна? куҷоҳои кофта пойда рафтитон? Рости, аз субҳ оғоз намудем мо. Не. Азобо мо зӯр. Дуруст, дуруст. Ҳоли бо азоб пешанда ҳоли. Мехоҳем бошад агар. Хай, Абдумуқим Абдуфаттоев яке аз шахсиятҳое, ки ба ҳама намоён, ба ҳама маълум, равшан. Чӣ шахсият ҳастанд. Муқимҷон Абдуфаттоевро ба кадом ҳунармандҳои хориҷа шумо монанд мекунед? Муқимҷон Абдуфаттоев чӣ гӯм, физиономияшон вай ба монанд Петросяни Русия ба. Ташаккур. Баъзан ҳолатҳое мешавад, ки хиёло кунед, ки аз пеши Муқимҷон Абдуфаттоев дур равед. Ман ме? Бале. Дур ба куҷо бимерам? Мухлисони азизи телевизион, фақат телевизор монитон, ҳамин Танина монитон. Барномаҳои Танин беҳтарин барномаҳои телевизиони вилоят. Ташаккури бепоён мегӯям. Бинандаҳои азизу арҷманд, мо айни замон дар театри Масака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ҳастем ва инҷо бошад шоу-консерти Аловиддин ва Ҳилолиддин Шамсиевҳо рафта истодааст. Пас аз чанд сонияҳои дигар бояд театр-студияи Хандинкамон баромад намоянд дар ин шоу-консерт. Аз ин лиҳоз дар анами ҳуҷраи гриму пардоз омодагӣ дида истоданд. Гарчанде ки солҳои тӯлонӣ дар ҷодаи санъат бошанд, солҳои тӯлонӣ ба саҳна бароянд ҳам, лек то ҳол пеш аз ҳозир шудан ба саҳна онҳо омодагӣ мебинанд. Ва ин навбат мехоҳем бо яке аз ровиёни беҳтарин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Низомиддинхон Муродӣ ҳамсӯҳбат шавем. Устоди арҷманд, ду ҷумла фикри шуморо гӯш кардани ҳастем оиди Муқимҷон Абдуфаттоев. Сипосгузор ҳастам. Аввалан салому паёми самимӣ бар кулли ҳаводорони ширкати телевизион ва радиои Танин. Воқеан Муқимҷон инсони нодир ҳастанд. Чунин инсонҳо гоҳ гоҳе арзи ҳастӣ мекунанд. Аз ҳамин хотир ман Муқимҷон Абдуфаттоевро чун як шахси на фақат соҳиби истеъдод, балки як инсони худодод ҳисоб мекунам. Ҳанӯз дар асри 14, 600-700 сол қабл Убайди Зоконӣ рисолаи дилкушо навистанд. Яъне бинед, ки чанд садҳо сол қабл бузургони мо ба ҳаҷв ва ба мақоми шодию хурсандӣ дар ҳаёт эътибори хеле ҷиддӣ медоданд. Аз ҳамин хотир банда роҳбари театр студияи Хандинкамон Муқимҷони азизро изҳори шодӣ мекунам аз номи дӯстонам, ки ин кас ҳам барои рушди анъанаҳои классикии як намуди жанри адабиёт, ки он ҳаҷв аст, хидмат карда истодаанд. Будани эшон ин ҳам як намунаи боиси шукуфоии диёри мо аст. Бисёр дили танг дорам, ба кор хеле серталаб ҳастам ва албатта дар эҷодиёт бояд ҳар як ҳунарманд ҳамин хел бошад. Бепарво нестанд нисбати сару либоси ҳар як ҳунарманд, ҳатто ҳамон грим ороиш мегӯем, сару либос аз ҷиҳати сухан бисёр серталаб ҳастанд. Ташаккури зиёд устод. Мегуфтед, ки боре ҳолатҳое шуд, ки анами аз суханони Муқимҷон Абдуфаттоев шумо гуфтед, ман театр студияи Хандинкамонро тарк мекунам. Рости гап, ин сири паси пардагӣ як-ду маротиба ҳамин хел ҳолатҳо шуда буд, ки ҳамон нақш, чӣ гӯям, аз ӯҳдии он нақш ман ба зудӣ баромада натавонистам ва бисёр баҳс ҳам кардем ва бисёр диққат шудам, худам асабонӣ шудам ва гуфтам, ки шояд ки ҳамин охирин нақшам бошад, партофта меравам, аммо ин гурӯҳро ман хеле дӯст медорам, бе ин гурӯҳ ҳаёт барои ман ҳеҷ аст. Ман ба устод гуфтанӣ ҳастам, ки Ҳама вақт соябони сари фарзандо бошанд, ҳама вақт ҳамхел дар паҳлӯи мо бошанд. Устод бигзор чӣ орзуе дар дил доранд, ҷомаи амал пӯшад. Устод, мегуфтед, ки умуман пас аз чанд лаҳза шумо ба саҳнаи ҳунар мебароед. Ҳиссиёту ҳаяҷони шумо чӣ гуна аст? Боракалло, баче, боракалло. Ҳар бори, ҳар бори вақте ки рӯи саҳна мебиём, як чиз зер кара мебиёд. Чӣ бошад? Ҳиссиёт, ҳаяҷон. Ҳозир нақши ман ҳамин Мақсум подшоя бозӣ мекунем аз намоишнома. Бовар кунед, дасти дуо бардошта дар ҳаққи ана ҳамин Шермуҳаммадҷон, набераи бобо, як дуо кунам. Бисёр корҳо, амалҳои нек кардисодааст. Шумоям, укоҷон, ӯ пушти вай чироғанги одамам, ҳам якотон синну соли мо баравитон, кам нашавитон, ҳамеша ҳамихел бошитон. Аллоҳу акбар. Як чиз ти, уко, як чиз ти. Чӣ тиям? Як чиз, ягон чи вай нест ми ҳеҷ. Хуб, ҳозира ҷавонон чӣ дора? Албатта телефон. Устод, мешавад, бобо? Яка, да, да, сад, сад, ҳазор, ҳазора, да ҳазор шавад. Аллоҳ. Метид ми бобо? Ин кадом Нокия ми? Бале. А ин хелакош неми, мехе унзайлиҳо? Ана амуҳо? Амуҳо ми? Аку рости гап, баче, кампира бисёр гум мекунам, гӯ. Як ҷо ба гӯ равам, кампирам гум, гум, ҳамун навбатдори ҳамунҷо нишонаҳош. Ҳамтам нишонаҳош чизеш, гум. Ҳамасол зани ман қоматдор, абрувон камон, мижгоно шаш қатор, ҳамин хел мегӯяд. Ман гуфтам, зани ман як тараф ман, биё зани туя ковӣ. Як рӯзи як шахс. Ассалому алайкум. Ассалом, шумо нағз ҳастедми? Марҳамат, марҳамат. Нағзаи, духтарам. Раҳмат, раҳмат. Як тараф месид, як офтобака бинам. Марҳамат. Вай, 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 вай. Рӯшаниша медим ҷая. Ҳозир, Мақсуд боҷа, маш як стул биёра, ҳозир. Мардаки бемоям биёра инҷо, уста, биёра инҷо. Мақсуд боҷа, Илоҳи омин. Ҳамин шарҳакунитон охири мешавад. Аллоҳу акбар. Шумо ки Тухтабой бинти Абдуҷаббори аферис ҳастед? Амак було, мебахшед. Мардҳо ибни мешаванд. Мебахшед. Ҷудо нағз, ман худам медонам, ки ибни мешавад. Абу Абдулло ибни мешавад. Мондагиҳо ҳама бинти. Ҳамин никоҳ ба аферист чӣ рақлаш аст? Он никоҳ хунук мефарояд. Хонумон, ман хон. Не, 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 не. Сад рӯз худатон. Хон, худат хон. Не, не, амак було, худатон. Нағзака карда хонед, ман шуморо хурсанд мекунам. Е, хурсанд накара рав. Шумо ки Тухтабой. Тухтабой. Бинти Абду, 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 Абду Ҷаббор. Ҳастед? Ҳастед? Yo, come on, let's go. Ра, ра, розӣ. Амак мулло, ин худаш чӣ гап? Ман маҳалла ба гӯед як маҳфили репхонҳо ҳай. Ҳамун ба кам кам рафта меистам. Шумоям аъзо. Ха, ин тавр бошад, амак мулло. Хостам ва қабулаш кардам. Боракалло. Ин оба як қулт хӯр, як қулт хӯр, оба, оба як қулт хӯр, хӯр. Калима нагардондам. Раҳмат. Инам ин бача як ман техӯрад? О, кӯдак оби нигоҳ чӣ менӯшад? Ҳамин ҷанги ҳамаш мехӯрад. Ман бача дада гир нӯш. Якта хӯру. Давида Ҳилолу алов бати. Шо, чо, инҷа биё, вай Ҳилола бин даста рост куниша бо. Инҷа биё. Инҷа ист. Шумо Ой, ой, ой. Касалми. Ой. Ой, ой. Ай, бурай. Ай, бурай, мебахшед. Шаб ба серкор ки ҳайд рӯз ба хобатон бурд. Чӣ? Чӣ хел шаб ба серкор? Ку бачаҳо нигоҳ мекунанд, не ин кас? Боғчава. Боғчава. О, мебахшед, ҳозир боғча шабона не, вай давраи шӯравӣ буд. Не, ҳозирам ҳай. Чӣ хел? Рӯз ба бачаҳо, шаб ба Хулоса. Хулосаи шумо устод, умуман ба фикри шахсиятон рӯзи шумо ғайриоддӣ сипарӣ мегардад, умуман аз мардуми оддӣ чӣ фарқият дорад? Ростӣ ягон фарқияте нест. Мо имрӯз дар бо ҳамроҳии шумо гуфтему гуфтему гуфтем, лекин ман гуфтанӣ ҳастам, ки як рӯзи мо ин бо баромадҳову бо ана дар радио, дар барномаҳои консертӣ сипарӣ мегардад ва ман хушбахтам аз он ки имрӯз доимо дар саҳна ҳастам, дар назди мардум ҳастам ва гумон мекунам, ки ҳаёти санъаткор худаш ҳамин аст. Ва масалан як агар корманди, масалан як чӣ гӯем, ҳунарманд гӯем, як ақаллан тешасоз ё сварщик гӯем, агар вай ҳам рӯзи дароз бо ҳамин кори худаш меояд. Бинобар ин барои он ки рӯзатон пурра бо ҳамин кори дӯстдоштаи шумо гузарад, шумо бояд ки ҳамаи худатонро бахшед ба ҳамин кор. Гумон мекунам, ки тамошобине ки имрӯз тамошо кард ва соате бошад ҳам аз суханҳои бамаззаю бемаззаи мо гӯш кард, дид, тамошо кард, илоҳо гӯшатон дар накунад, азизони дил. Ва гумон мекунам тамоми кормандони телевизиони Танинро дар шахсияти шумо, сарвари телевизион азизи мо Шерматов Шермуҳаммадҷонро табрик мекунам бо як лоиҳаи нав, бо як навгоние, ки дар телевизион роҳандозӣ сохтааст, ва боқӣ ба тамоми мардуме, ки ин соат бо телевизиони Танин буд, тансиҳатӣ, хонаободӣ, хотири ҷамъ орзу дорам. Аз фурсати муносиб истифода бурда ба шумо қуллаҳои баландтарини санъатро хоҳон ҳастем. Таманно мекунем, ки рӯи саҳна он ҷавононе, фақат он ҷавононе биёянд, ки ба мисли шумо номбардори фарҳанги Тоҷикистон бошанд. Боқӣ саломат бошед, сарбаланд бошед. Саломат бошед, раҳматҳои калон. Ташаккур. Ман барои шумоям омадӣ кор хоҳон ҳастам. Боз омадан зирафтани хуршед дур нест. Гар зиндагист, дида ба дидори ҳам мерасем. Агар тавониста бошем тавассути барномаи мазкур аз як рӯзи ширинкори шинохта, маҳбуби дилҳо Муқимҷон ба шумо маълумоти мушаххас дода бошем, албатта худро хушбахттарин инсон меҳисобем. Боқии тансиҳатӣ ва хонаободиро ба ҳар яке шумо таманно мекунем. То ин мо бо шумо будем Фирӯз Турсунов ва оне ки ҳамеша хушбахтии шуморо хоҳон аст, Маҳмудхон Аҳрорӣ. Сарбаланд бошед.